соли барориш 90 до'стон. Мани намуди бернаи мошин. Мотораш 1.6 гуфтофия. Мани намуд аз қафои мошин. аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 444 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин салон қафошам мебинӣ. мани ҳолати салони қафо дӯстон. ҳолати салони қафои мошин боз люкам дорад. мотор 1.6 сӯзишвориш газ бензин. расход чандта расход? расходаш 10 та газ ки 90-100 километр мегардад. ҳолати мотори мошин. нархи мошин 18 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 212 10 Opel Caravan G соли барориш 99. мани намуди берунаш дӯстон ябора капотчам кушодагӣ ҳозир мегӯем. мотораш 1.6 простой. сӯзишвориш бензин а? Benzin, gaz didagi. газа оли дидагӣ набудан. расходаш чандта? 7. расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад дӯстони азиз. мани намуди берунаи мошин. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду ойнаҳои пешаш электроника. коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. пробег 251 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин. мани ҳолати салони қафои мошин. нархи мошин 42 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 212 10 Opel Caravan соли барориш 97. мана дӯстони азиз мотораш 1.6 простой. сӯзишвориш газ бензин. расходаш 10 та ва 100 та дӯстон. мани ҳолати мотори мошин. мани намуди берунаи мошин дӯстон. намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. раҳмат ако. дохили салон гап нест ако. дохили салон коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад. пробег 293 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин. ҳозир дери қафошам мекушоем дӯстон. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстон. нархи мошин 32 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 212 10 ёдовар мешим. ҳуҷҷатош 1 солина мебошад. Opel Vectra соли барориш 95. мани намуди берунаи мошин. балоношам ҳолатош хуб дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. мана ҳозир багажашам кушода нишон медиҳам. мани багажош яхта балони запаска ключои дамкрат ҳамаш ҳаст. мана
салонашон. ҳозир салонашам нишон медиҳем дӯстон. این салони қафои мошин бисёр дар як ҳолати хуб. боз менҷа люкам дорад. мени салони пеш. коробкаш механика, менҷа магнитофон дорад. пробег 181,000 километр пробег. ёдовар мешавем ҳуҷҷатош 1 сол не, мана нав гузаштагӣ. муоидаи кабинанда. мотор 1.6 простой, сӯзишвориш бензин. ҳоли газа дидагиш не. расход чанд бензин киди? 6.5 ҳам. расходаш 6.5-7 литр ба 100 километр мегардад дӯстон. дохили шаҳр ба. бо берун аз шаҳр камтар мехӯрад. 6 литр мехӯрад. нархи мошин 30,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 771 44 90. ғуломҷон ако. шаҳри хуҷанд. Opel Astra G соли барориш 2007. мани намуди бернаи мошин дӯстон. мани намуд аз қафои мошин. ҳуҷҷатош ҳамин моҳи амвар ба дошинос дӯстон. дохили салон. коробкаш механика, менҷа сидиплер дорад. пробег 399,000 километр пробег. ва ин ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин дӯстон. бисёр дар як ҳолати хуб. мотор 1.4 твин порт дӯстон. сӯзишвориш бензин. газа дидагиш не. расход чанта? расходаш 6 литр, 6.5 литр ба 100 километр мегардад. моторош экономичный. нархи мошин 48,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 91 727 00 80 92 645 42 95. Zafira B соли барориш 2007. мани намуди бернаи мошин. намуд аз қафои мошин дӯстон. қафош ба 4 паҳроникои қафо. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, 2 ойначаҳои пешаш электроника, коробкаш автомат ва инҷа сидиплер дорад. сентр замок, режими спорташ ҳаст. пробег 384,000 километр пробег. мультирол, рӯлош лифт. мани ҳолати салони мошин дӯстони азиз. сиденияш кожаный мебошад. мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.9 1.1 сӯзишвориш дизел дӯстон. ва ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 55,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 737 77 57. Opel Ashka соли барориш 2006. мани намуди бернаи мошин. мошин гаштагӣ дӯстон. киҷо гаштагӣ ко? ашт ба гаштагӣ будааст. ҳуҷҷатош уже ҳамин моҳ адо мешавад. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, 2 ойначаҳои пешаш электроника, коробкаш механик, 2 сиденияҳои пеша ба гирифт сидени, сентр замок, режими спорташ ҳаст.
مولتیرول رولوش لیفت پرابیگش 139,000 کیلومتر پرابیگ. این حالت سالن ماشین یادآور میشیم بامش پانورامه. این حالت سالن قفای ماشین. موتور 1.8 سوزشوارش گاز بنزین گازی یورو 4 расход چنده؟ расходش گاز کدی 8 لیتر расходش 8 لیتر گاز کدی 100 کیلومتر میگردد میتوسیم من این حالت موتوری ماشین نرخ ماشین 60,000 سومون با سودا میشود تلفن برای معلومات 92 755 19 51 اوپل اشک سال براریش 2007 ماشین گشتگی دوستان شهری سراوشان به گشتگی من این نمودی بیرنه ماشین یادآورشیم حجتاش تا ماهی نویبری سال 2022 من این نمود از قفای ماشین باز قفاش به 4 پرنونیکای قفا داخلی سالن 2 الکتروپاکت 2 آینه‌چای پیش الکترونیکه коробкаш механик اینجا CD پلیر دارد 2 تا CD پیش ابگریف CD سنتر замок مولتیرول رولوش لیفت پرابیگ 231,000 کیلومتر پرابیگ من این باز سیدینیاش کاژین می باشد دوستان من این حالت سالن قفای ماشین شتارکای قفا سالانش هم حالتش خوب موتور 1.6 یکتک سوزشوارش بنزین گاز دیدگیش نه расходش چند расходش 7.9 لیتر به تقریبا 100 کیلومتر میگردد دوستان من این حالت موتوری ماشین نرخ ماشین 65,000 سومون با سودا میشود تلفن برای معلومات 92 550 30 74 اوپل хеҷбек соли барориш 98 من این نمودی بیرنه ماشین دوستان عزیز حجتاش 1 سال نه اجازت مخصوصش تا ماه فوریه من این نمود از قفای ماشین قفاش به باز زدنی کامیره هم دارد حاضر از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم داخلی سالن коробкаш автомат و اینجا CD پلیر دارد مانیتور پرابیگ 245,000 کیلومتر پرابیگ من این حالت سالن ماشین دوستان من این حالت سالن قفای ماشین بسیار در یک حالت خوب موتور 1.6 یکتک سوزشوارش گاز بنزین расход چند تا گاز کدی расходش نمیدونم گفتم کانسنراش کار میکند دوستان عزیز من این حالت موتوری ماشین نرخ ماشین 43,000 سومون با سودا میشود تلفن برای معلومات 93 724 0004 اوپل کاراوانجی سال براریش 98 من این نمودی بیرنه ماشین من این نمود از قفای ماشین دوستان حاضر از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم داخلی سالن 2 الکتروپاکت коробкаш механике و اینجا CD پلیر دارد پرابیگ 208,000 کیلومتر پرابیگ من این حالت سالن ماشین
ҳолати салони қафои мошин, шторкаҳои қафо дӯстон бисёр дар як ҳолати хуб. мотор 1.6 прастой сӯзишвориш газ бензин. расход чанде? расходаш 10 та газки 100 км гаштааст дӯстон. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 42000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 713 43 43. Opel Hatchback соли барориш 96 дӯстон. ман ин намуди бернаи мошин. ҳуҷҷатош то моҳи ноябр дӯстон. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш автомат ва инҷи CD плеер дорад. монитор, пробегаш 283000 км пробег. ва ин ҳолати салони мошин. кондитсионер кор мекунад. ва ин ҳолати салони қафои мошин. ёдовар мешавем кондитсионерашам кор мекунад. боз ва инҷа люкам дорад. мотор 1.6 прастой сӯзишвориш газ бензин. расходаш 10-85-90 км мегардад дӯстони азиз. ман ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 35000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 721 37 38 ё 36 721 37 36. Opel Ashka соли барориш 2006. ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, сентр замок, пробег 261000 км пробег. рӯлош лифт дӯстон. ва ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.3 Екатек сӯзишвориш дизел. расход чанде? расходаш 4.9 литр ба 100 км мегардад. ва ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 50000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 437 85 87. Opel Astra G соли барориш 98. ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, ин ойначаҳои пешашам электроника. коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. пробег 238000 км пробег. ман ин ҳолати салони мошин дӯстони азиз. ман ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 сӯзишвориш бензин. ҳоли газа дидагиш не. ҳай расходашон 6.5-7 литр ба 100 км мегардад дӯстон. ва ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 37000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 886 08 92.